салом алейкум бародаро. Як табақа қатъи очаш фурӯшӣ будааст. ин буқара баъзе бародаро медонанд ки кадом молай. ира мо наворда мондагӣ будем, савдо шидагӣ буд, гапа зиёд намекунем, савдои мо маслиҳати мо туғрӣ нашид. Баъзе бародаро буданд ки гуфтанд ака ҳамира бигардон, мо нархи зиёд сумуд метиҳем. мо ҳамира савдо карда будем, мо мардакӣ кардем, гуфтем ки не намешава. хеле зиёд пурсидан, гуфтем ки намешава. маслиҳати мо нашид, мо гова гардондем, дубора дар навор мондаистемаш. яъне ки навор шикастем ки ҳам бародарое ки хостанд ки бигиранд ҳамин буқачаро қатъи очаш, марҳамат, ина мо бо пешкаш кардем. леки ногуфта намона ки он нархе мо савдо карда будем, он нарх дига савдо намешава. гов ва гусолаш ози ина буқачаро диде бародарон, ози очашани навор мекунем ва нархша гуфта мегзарем. ногуфта намонад бахшиши зиёд. баъзе бародаро буданд ки ака гуфтам буқачаш чанд моҳа, буқачаш 1 сентябр 3 моҳа шидагӣ буд, имрӯз 20 май 3 моҳаву 20 рӯза шидааст. ина диде буқачаро, ози очаша нишон медиҳем. ина бародаро очаш дар бораи ҷӯшиданаш ҳама тарафаш иншоалло ки аҳлай шириш то 8 литра шир дора, то 8 литра бародаро шир дора. гови калонай, гови майда нестай, пиргов нестай. ози дандоношан иншоалло ки нишон медиҳем. кадме харидор боша марҳамат. дар бораи шираш кадом бародарое ки харидорӣ мекунанд ё харидоранд бародаро, дар телефоном дига видеош ҳастай ки чанд қад ҷӯшидагишум. ина ми ҳози наворш мекунам, буқачаша қатъи очаш ҳӯй мекунам. яъне ки мо дар кор шава, ҳамун саҳараш агар дар кор шава, ҳамун авсари барвақт гусаларо маҳкам мекунем, чен дар корӣ меҷӯшем. яъне ки буқачаш қатъи очаш мехӯра мегарда. 7-8 литр шир дора, ками кам 6 литр дора, гарантиш қатъи иншоалло. ҳамин як бор чен кардагием 8 литр шир дора, як бор не чанд бор видеош ҳастанд, 100% заказат мекунем. леки 6-7 литр шир дора. мо ва хотири буқачаш ира ширша масад мо нахӯрдаистем, чени дар кориму дар кор мешава, мехӯрем. ина буқачаш ози наворро тамом кунем, иншоалло ки ҳӯйш мекунем, мехӯра. ина ози очаша дандоноша нишон медиҳем. кадме харидор боша марҳамат. ина бародаро дандонош дидеш, як худум тоқа қаддагишум. ина дандонош. ина пистуни гов бародаро. мақсад ки пистунаш хеле гӯштӣ нестай, барои ширай ҳамчақи дам кард меҷӯшанаш. дидеш бародаро. бародаро нархи гов 23500 сомон муомила дора. даставкаш иншоалло маслиҳат мешава маслиҳат даставка. номеро дар рӯи экран метавонед ки харидорӣ кунед. ина бародаро буқачаш ягон ҷои рекламаш нестай. боқӣ дар паноҳи худо бошед. худо нигаҳбон. акаи мамурҷон, мамуразия метавонед ки гова дар навор монед. худо нигаҳбон то навораи оянда.